ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷе. Номи ман Шаҳром. Айни замон қарор дорем дар назди гулпарвар. Дӯстони азиз, аз ин тараф бозори Корвон, аз ин тараф бошад пости гаӣ ва дарвозаи Душанбе. хонаи имрӯзамон дар ҳамин маҳаллаи гулпарвар поёни Корвон ҷойгир аст. марҳамат тамошобинони гиромӣ, худи ҳавлии фурӯшӣ 2 сотиқ замин, 4 дар хона, боз магазин ҳам дорад. ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, маҳаллаи гулпарвар ва аз роҳи калоне ки дар саршавии видео нишон додем 500 метр дур мебошад. марҳамат, дар ин тараф магазин, хона бо ҳамин магазин фурӯхта мешавад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сёмкаи хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. бисёр бад гап намезанем, рафтем. марҳамат тамошобинони гиромӣ, худи ҳавлии фурӯшӣ чӣ хеле ки мебинед, боз шаршараам дорад. марҳамат дӯстони азиз, сар мекунем. дар ин тараф ҳоҷатхона, тандурхона, кухнӣ ва дар таги кухнӣ боз падвал ҳам ҳаст. аз ин тараф бошад шаршара. дар ин тараф бошад 3 ҳуҷраи истихоматӣ ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. аз ин тараф 4 ҳуҷра, яъне меҳмонхона. дар ин ҷо бошад кат. тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед, шаршараи зебо мебошад. акнун мегзорем ба ҳуҷраи истихоматӣ. меҳмонхона мебошад 6x3. ҳавлӣ, чӣ хеле ки гуфтем, ҷойгир аст дар маҳаллаи гулпарвар, ноҳияи Фирдавсӣ, аз раҳи калон 500 метр дур мебошад ва дар наздикии хона мактаби миёна, гимназия, садик, масҷид ва дигар чизҳои зарурӣ ҳаст. ва боз хотиррасон мекунем ки худи маҳаллаи гулпарвар маҳаллаи обод мебошад. ҳама ҷо освещения ва ҳамаи заминаш асфальт мебошад. ҳуҷраи хоб, ҳуҷраи кӯдакона, ҳоҷатхона бо ҳаммом ва 4 ҳуҷра. ҳуҷраи хоб мебошад, яъне спальни 4x3. хотиррасон мекунем ки хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. документҳои хонаам ҳамаш 100% қоидавӣ, ягон проблема надоранд. ҳуҷраи кӯдакона, яъне детский 3x3 мебошад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар аввали навор нишон додем, ҳавлӣ боз магазин ҳам дорад. магазин 5x3 мебошад. баъди сёмкаи хонаҳо магазин ҳам сёмка мекунем. чизи бениҳоят хуб аст, метавонед соҳиби ҳам ҳавлӣ шавену ҳам якбора соҳиби магазин, ҳар моҳ даромад гиред. ҳоҷатхона бо ҳаммом, хотиррасон мекунем ки свет ва об ҳама вақта мебошад. боз дар ин ҷо термикси 50 литра ҳаст. ва ин ҷо бошад охирон ҳуҷраи истихоматӣ, 4 ҳуҷра, 3x3 мебошад. нархи ҳавлӣ бошад 780 000 сомонӣ, 60 000 доллар ё ин ки 7 миллиону 155 000 рубл. нархи хона бо савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия, WhatsApp, имо доранд. 100% дастишон ҳам кор мекунад. аз номи канали Дом Тиҷе гап занем. мо боша навормона давом медем. тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед, як макони беҳтарин мебошад барои зиндагиву истироҳат кардан. акнун мегзорем ба ҳоҷатхона.
ҳавлӣ дута ҳоҷатхонаву якта ҳаммом дорад. акнун мегузорем ба тандурхона. Тандурхона 5/3 мебошад. ва инҷо бошад кухни 4/3. Тагош подвалай, подвал ҳам 4/3. ва инҷо бошад подвал, яъне тақхона. сиёмкаи ҳавлӣ ба анҷом расид. акнун мегузорем ба махӯза. хеле ки мебинед дари магазин дар назди дарвозаи ҳавлӣ мебошад. ворид мешавем ба худи махӯза. ина марҳамат дӯстони азиз, магазин 5/3 мебошад. метавонед соҳиби ҳавлӣ шавед ва ҳамчун бонус соҳиби магазин ҳам шавед. ҳар моҳ даромад гиред. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 2 сотиқ замин, 4 дар хона, ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулпарвар, поёни Корвон, айроҳи Калон 500 метр дур мебошад. нархи хона 780 000 сомонӣ, $60,000 ё ин ки 7 миллиону 155 000 рубл. нархи хона боз савдо мешавад. дар наздикии ҳавлӣ мактаб, масҷид, гимназия, садик ва дигар чизҳои зарурӣ ҳастак. бо ҳамроҳии магазин фурӯхта мешавад. магазин ҳамчун бонус 5/3 мебошад махӯза. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷои гап занед. рақамҳои Россия, WhatsApp ва имо доранд. марҳамат дӯстони азиз, раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.